дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархор дар даври сеюми мавсими нави футбол байни дастаҳои Лигаи Якум дар нахустин бозии хонагии худ дастаи сароикамари ноҳияи 5-ро дар варзишгоҳи марказии ноҳия қабул намуд. Пеш аз оғози бозии нахуст бо иштироки сарбони дастаҳо ҳамчун рамзи эҳтиром ба муқаддасоти миллӣ таҳти суруди миллии Тоҷикистон парчами давлатӣ баланд бардошта шуд, ки ин нишона аз оғози мавсими нави Лигаи Якум унвон гардид. Ёдовар мешавем, ки дар соли ҷорӣ дастаи ҳосилот баъди таъин намудани сармураббии нави даста Ҷаваршӯр Шоҳиёсов ҳайати асосии худро куллан тағйир дода ба даста чанд тан аз футболбозони бо маҳорати равшани клубро низ ҷалб карданд. Бозии мазкур бошад аз дақиқаҳои аввал басо ҷолибу хотирмон оғоз гардида, ҳар ду даста чанд маротиба имкониятҳои хуби голзаниро дар назди дарвозаи ҳамдигар созмон доданд. Ниҳоят қисмати аввали бозӣ бидуни гол анҷом пазируфта, дастаҳо ба танаффус баромаданд. Дар қисмати дуюми бозӣ бошад, боз ҳам дастаҳо барои кушодани ҳисоби бозӣ талош варзиданд ва ниҳоят ба дастаи соҳибони майдон ҳосилоти Фархор муяссар гардид, ки дар дақиқаи 70-думи бозӣ баъди партофти зарбаи кунҷӣ бо талоши ҳамлавари ҳосилот Далер Чолов ҳисоби бозӣ кушода шавад. Ҳамин тариқ дастаи ҳосилот тавонист, ки бо ҳисоби 1-0 ба пеш барояд. Баъди голи задаи соҳибони майдон дастаи ҳариф низ барои баробар намудани ҳисоби бозӣ кӯшишҳои зиёд анҷом доданд ва дар чандин ҳолат ҳамлаварони дастаи Сароикамар имкон доштанд, ки ҳисоби бозиро баробар созанд. Ниҳоят бозии мазкур бо ҳисоби 1-0 бар нафъи дастаи соҳибони майдон дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархор ба анҷом расид ва ин ғолибияти сеюмини даста ба ҳисоб рафта бо касби 9 имтиёз ҳосилот садрнишини ҷадвали мусобиқоти Лигаи Якум гардид. дастаи ҳулбуки ноҳияи Восед дастаи Душанбеи пойтахтро ба ҳузур пазируфт. дастаи меҳмонон дар ин бозӣ аз дақиқаҳои аввал бо ҳайати нопурра, яъне ҳамагӣ бо 8 нафар футболбоз ба майдон омада рақобатро оғоз намуданд. бояд гуфт, ки тибқи муқаррароти футболи байналмилалӣ дар ҳолати фавқулода имкон аст, ки дастаҳо бо ҳайати камтар, яъне то 7 нафар футболбоз майдондорӣ намоянд. ҳамин тариқ бозӣ бо ҳайати ками футболбозони дастаи меҳмон шурӯъ шуд. дар қисмати аввали бозӣ дастаи ҳулбук бо кӯшиши ҳамлаварони худ тавонист, ки 2 гол ба самар расонида қисмати аввали бозиро бо ҳисоби 2-0 ба анҷом расонанд. аммо дар қисмати дуюми бозӣ бошад, бо сабаби лат бардоштани 2 тан аз футболбозони дигари дастаи меҳмонон майдондории дастаҳо манъ карда шуд. оид ба натиҷаи бозии мазкур акнун хулосаи Федератсияи футболи Тоҷикистон ин ҳафта бароварда мешавад.